من مرامد یا دیگر مرسدس بنز 210 کузов зайчик нигоҳ кунед. солаш 2001 75000 сом, мотораш бошад 2.8 цилиндра, 9 моҳ тренировка, 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. Мошинча ҳолаташ хушрӯ, ҳолаташ бад нест бародарон. Мошин американка гуфта истодам. Камион зира ҷоя мебинем ки американка аст ё не. Ина балонаш дар ҳолати хуб сиёҳ кардаги нестам, барои ин камтар безеп тофта истодааст. 4 дискаи заводской худаш, размери 16, комплектация авангард, кузовош тоза, ягон чӣ кор надорад. Мумкин як талировка кунем бо хушрӯ мешавад. На, нигоҳ кунед бародарон. Чӣ хел аст дигар? 210 кузов зайчик. Марам салоноша тамошо мекунем. Салони светли даст неки, кожни салон. Хуб, бале, Америка будааст. На штокои бинед, штокои Америка меласт. Мультирул, сидени лифт. Нечош кор мекунаду. Инош кор мекунаду. Просто ин пластмасса киш нест аз бобош. Линкода ҳатман мезанед бек, на линкода бинед. 2011 моҳагир да 2001 293,000 километр пробег доштааст. Километр милли. Двухзонный климат контрол, обогрев сидений, коробка D+. Дидед? ҳолати салоноша на худатон бочир бародаро. Нархи дастрас. Харидоро марҳамат аз пеш биёед бинед. Чӣ хел аст бародарҷоно? 75000 сомон. Наворотоша худатон ина дидед шоид шудед. Чӣ хел аст на? Арзанда аст ё